Намои зоҳирӣ ва зебогии зан масъалаест актуалӣ, ки он асрҳои зиёд ҳамин гуна боқӣ мемонад. Мӯйҳои зебо ва солим бошанд, сарвати асосии зан маҳсуб меёбанд. Яке аз усулҳои муҳими нигаҳдории симои зебо ин ороиши муосири мӯйҳо ва ранги он аст. Мутахассисони ин соҳа мунтазам усулҳои ранг кардани мӯйҳоро пешниҳод мекунанд, то мизоҷонашон ҳам зебо бошанду, муҳимтар аз ҳама, зараре ба мӯйҳо нарасад. Чӣ гуна метавон рангро интихоб намуд ва кадом ранг ҳам босифат ва ҳам муосир дар мавсими ҷорӣ барои мӯйҳо пазируфта мешавад? Ин корро хубтар аз ҳама сартарошҳои моҳир медонанду тӯли таҷрибаи кории худ аз мизоҷон пайваста таҳсину офарин шунидаанд. Ба мисоли стилистҳои Қазоқистон, ки дар ин соҳа таҷрибаи бой дошта, ба хотири муносибатҳои дӯстона миёни ин ду кишвар тасмим гирифтанд ба гурӯҳе аз сартарошҳои тоҷик мастер-класс гузаронанд. Очень приятное впечатление от ведущего тренера Инома Акаджона. То есть то, как он преподнес информацию, то, как он ознакомил нас с продукцией. Он оставил неизгладимое впечатление, то есть так доходчиво и так легко донести до нас, до всех, что вызывает столько интереса непосредственно к самому продукту. И да, меня заинтересовало, я бы хотела работать. Впервые в Таджикистане проводится шикарный семинар, который в будущем даст нам возможность работать с волосами и делать наших граждан Таджикистана красивыми и с шикарными волосами, с уходом. Все это потом возможно будет получить в салонах красоты. Дарсҳои омӯзиширо ба стилистҳои тоҷик технологи пешбари Қазоқистон Ином Акаҷон мегузаронад. Теперь такой бренд представлен будет в таком, скажем, да, уже нужном, вот, достойном уровне в Таджикистане. Ӯ барои шаҳрвандон ҷиҳати ороиш додани мӯи сар рангаҳои ширкати Кёнеро тавсия медиҳад, ки он яке аз брендҳои машҳур ба шумор меравад. Кёне – это мировой лидер профессиональной косметики для волос, который представлен более чем в 80 странах мира, который является профессиональной. И я уверен, что уже бренд Кёне имеет здесь своих почитателей, и этих почитателей, фанатов бренда Кёне, с каждым разом будет увеличиваться. Инъом тӯли 4 рӯзе, ки дар Тоҷикистон қарор дорад, кӯшиш мекунад аз таҷрибаи васеи худ бобати техникаи муосири ранг кардани мӯйҳои сар стилистҳои тоҷикро омӯзонад. Маҳсулот беҳад маҳсулоти хуб, чашма намесӯзонад, димоғ ба намезанад, бӯяш хеле бӯи муаттар дорад, бӯи хуб дорад. Не отталкивает запах? Вам приятно? То есть сама работа достаточно легкая, легко управляется, в принципе. Ты чувствуешь контроль над продуктом. Это один из таких единственных брендов в мире, который является социально ответственным, гуманным и выпускает исключительно профессиональную косметику для профессионалов. Пас аз анҷоми семинар ба ҳар як иштирокчӣ сертификат супорида шуда, пас он ҳар як усто колорист метавонад маҳсулоти ин ширкатро ба мизоҷони худ тавсия диҳад.